Мардум 65 омадем. Оно сураи зебушкай. Мактаби 77-78 исраи гиплазе махиб. Ана ҳамун донда дар даҳа мошина хонаи фурӯшай. Я бор мерем тамошо мекунем. Бача будам ишқро афсона мепиндоштам. бародар мегӯям ки фақат таъриф мекунем бародаро ҳамин чизе ки ҳаст ҳамаро реалӣ мегӯям. Зур боша зур мегӯям, безе боша безе мегӯям. Ҳамин хона камудиш дар назари ман асвишен чай. Ҳама ҷош пафтага я люстракои мошни пафтаи рӯшани хушрӯ меша. Ҳамин рӯшан кишид бо дили одамам кушода меша. Чӣ гуфтем? Инҷа залай бародаро. Инамҷа зал мунай. Зал ман калони хушрӯ дай просторни. Дар ҳамин хона чизе ки мебинӣ ҳамаш места. Кондитсионер дора, пардаи хушрӯ дора. Хонаш фасони барҳавояи хеле ягон ҷа. Я люстрош ҳам агар фото табдилай дакус пафкус шимоя бародаро. Мехоҳи алиш ки мехоҳи беста. Мада боша лиш нами алиш мекунам. Я люстраи мошни мезанам. Хонаки калони хушрӯ дар ҳамҷа я қишлоқа биёр я малака меғинҷа иншоалло. Я бинед калони 10 метра чум 6 метр зиёда, аниқ 6 метр зиёда. Чӣ гуфтен? Маъқул шавоша бо ҳам гапам лайгай хотир набурад. баъди зал мебошад ин тараф дасти ростмон аз зал омадан мешавад спальни монад. Гуфтум бародаро хонада одам зиндаги кардага ин ки ягон камбудиш надестам камбудиши рози фақат ами асвишен камбудиш спальниш дошта шифонерош дошта ё места ҳамаш кондитсионерош места чизе ки дора места хай чой необходимиш мебарам дига ҳама шифонер чизе ки дора ҳамаш дар хона места бо хати раздил кардаган ҷои гардеробни кардаган треза дора ҳамаш кухниш ҳам треза дора спальниш ҳам треза дора ҳамаш треза дора ҳамин 74 метри квадрати полноценный духонага маъқул шуда бошад нақшам дастаса қоёна рақамот алоқа ба монанги ҳозида то охирча тамошо накарда мардум амҷа кухнишай ҳама хубуш шумо бе ба чашмтон бинед хайна видеода мо полный обзор нишон медем не ки ҳама хубуш шумо бинед айпеши бо ба чашм хитон бинем бо дига бо нарх наво айпеши кунем бо дига меша иншалло марҳамат бо ҳамун гап дар бино ҳама ҷои асосиш ин ҳоҷатхонаву ҳамомша ина бародаро ҳоҷатхонааш термиксша дора стиральни машина LG дора баъд ина инҷа мешава ҳамомшам калон буда ванна мондага хай стили камтарак пешина ҳозир ака чанд проекту мерам почти намемонам ванна агар ду ванна ду туалет душа боша ду самун душа боша баъзеш мемона баъзеш намемона ха нормали калона витишка дора ҳама чӣ дора коридорош ҳами главни кушода мардум ҷои асосии кор омад нархи хона 65 000 бо арзон мешавад айнои канали хоналикс занг занен алоқа бироин арзон мекунанд хона дар даҳум мошона 74 метр квадрати якта лайк исрӯй кардан ай хотир набурояд